салом бинандагони азиз, ман Набиҷон Юсупов бо шумо. Имсол Тоҷикистонро дар маросими тақдими ҷоизаҳои даф Bama Music хоҳарон Шабнами Сурайё ва Фарзонаи Хуршед муаррифӣ хоҳанд кард. Ин маросим рӯзи 7 июн дар шаҳри Ҳамбурги Олмон баргузор мешавад. Комрону Ҳуман, Орёно Саид Сапеда, Хайфа Тоҳи Андрея, Кайс Улфат ва дигар овозхонҳои маъруфи Шарқ аз иштирокдорони ин маросимӣ хоҳанд буд. Фарзонаи Хуршед рӯзи 4 апрел дар суҳбат гуфт бо мо, ки даъватнома барои иштирок дар ин маросимро дастрас кардааст. Эҳтимол 4 рӯз дар Олмон бимонем, чун барномаҳои зиёде консертиро дар сартосари кишвар дар нақша дорем. Аммо пеш аз сафар ба Олмон консерти муштараки Фарзона бо 3 узви хонаводааш, модараш Сурайё Қосим, хоҳараш Шабнами Сурайё ва шавҳараш Фаридуни Хуршед аз 13 то 15 июн дар Филармонияи Давлатии Тоҷикистон дар пойтахт барпо хоҳад шуд. Дар фаъолияти эҷодӣ як муддат оромӣ ҳуқфармо буд, ки акнун мехоҳам бо ин консерт фазоро пур кунам. Як шоу консертиро дар назар дорем, ки ҳоло дар Тоҷикистон барпо нашудааст. Консерти ман аст, аммо дар меҳмонӣ Фаридуну Шабнам ва модарам бо ман хоҳанд буд. Фарзона мегӯяд, баъд аз барпо кардани ин консерт ба бозгашт ба маросими тақдимии ҷоизаҳои даф Bama Music, баргузори консертҳояшро дар шаҳру ноҳияи дигар идома медиҳад. ӯ аз изҳори хушҳолӣ кард, ки ба қавле ба рӯйхати сиёҳ берун шуда, дубора имкони бо мухлисон рӯбарӯ тарона сароиданро пайдо кардааст. Чанд соли ахир Фарзонову Шабнам аз ҳунармоии тариқи шабакаҳои давлатӣ маҳрум шуда, ба барномаҳои консертии давлатӣ роҳ намеёфтанд. Аввалин консерти муштараки ин хонавода моҳи августи соли ҷорӣ баргузор шуда, беш аз 12 000 мухлисро дар амфитеатри шаҳри Кӯлоб ба ҳам овард. Он замон овозхони маъруфи тоҷик Сурайёи Қосим дар суҳбат бо мо гуфт: баргузори ин консерти муштарак зохиран ба тамоми рӯзҳои нохушӣ худ хайрбод гуфтанд. Аввалин консерти муштараки ки хонавода дар ҳоле баргузор шуда буд, ки ба гуфтаи Сурайё Қосим оилаи ӯ дар 5 соли охир шикасту рехти зиёдро пушти сар кард. Қаблан ҳам дар расми тақдим ҷоизаҳои даф Bama Music дар толори Брастам Арена и шаҳри Ҳамбург аз Тоҷикистон 3 намояндаи ин хонавода Шабнами Сурайё, Фарзонаи Хуршед ва шавҳараш Фаридуни Хуршед иштирок доштанд. Дар маросими соли 2015 Фаридуни Хуршед, беҳтарин ҳунарманди мард аз Тоҷикистон, Фарзонаи Хуршед, беҳтарин овозхони попи Тоҷикистон ва Шабнами Сурайё, беҳтарин овозхони зан аз Тоҷикистон эълон шуданд. Хуб, дӯстони азиз, лайк монед, подписатсия кунед ва комментарие албатта нависед, ки ин ҳатман ҳамин хел мешавад ё намешавад. Консерти навро интизорем, ки моҳи июн барпо мегардад ва кӯшиш мекунем, ки билетҳоро тез гирем. Намедонам билет чанд пул бошад. Нависед дар душанбе чӣ хел мешавад.